Салом алейкум бинандаҳои азиз. Имрӯз 25 сентябри соли 2024 мо ҳамроҳи бародарамо Меҳроб дар Московский городской суд қарор дорем ва навакак аз барраси шикояти апелляционии Меҳроб омадем ва бо қарори Московский городской суд, қарори басманный районный суд дар бораи выдворенияи Меҳроб бекор карда шуд. суханҳои акаи сангин ҳамаш дуруст аст. Маро видваренӣ кардам аз сабаби регистрация надоштанам. Имрӯз акаи сангин корша хуб ба анҷом расонд, видварени моро атминид кард. Метавонед муроҷиат кунед акаи сангинда кортона иншоалло буд мекунад. бародарои гиромӣ, агар шумоям ба ҳамин ҳолат дучор шудагӣ бошену аз тарафи полиция нисбати шумо протоколҳо тартиб дода шуда, шумо суд выдворения кардагӣ бошад, роҳҳои қонуниша ҳаракат кунед, роҳҳои қонуниша истифода бурда шикоятҳои апелляционӣ кунед, шикоятҳои кассатсионӣ кунеду ба роҳи қонунӣ бекор карда будубоштонро дар Федератсияи Россия ба роҳи қонунӣ давом диҳед. Боқӣ саломат бошед. худованд нигаҳбони шумо бошад.